кушодашавии расмии тарабхонаи KFC дар Тоҷикистон бо иштироки намояндагони ҳукумоти ҳокимияти давлатӣ ва KFC баргузор гардид. Дар KFC зиёда аз 100 нафар кормандон барои пешрафти тарабхона фаъолият менамоянд. асосан хӯроки ин тарабхона аз гӯшти мурғ омода мешавад ва маззаи лазизи худро дорад, зеро бо тарзу услуби хоса онро омода месозанд. Ба гуфти намояндагони тарабхонаи KFC, гӯшти мурғ аз Беларусия ва Ӯзбекистон ворид карда шуда, тарабхона нақша дорад дар шаҳру вилоятҳои Тоҷикистон KFC кушояд. KFC ин номи яке аз миллиардере мебошад, ки дар ҷавонияш корҳояш на он қадар омад мекард, вале ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нашуд ва дар синни 65 солагӣ бо номи KFC аз гӯшти мурғ хӯрок омода месохт. ҳамин тавр дар синни 88 солагӣ ӯ миллиардер гашт ва имрӯз бо номи KFC 21 000 тарабхона дар 130 шаҳрҳои ҷаҳон фаъолият мебаранд. История полковника Сандерса – история о том, что никогда не поздно реализовывать свою мечту. И если есть мечта, то идти к ней с твердым намерением, что это можно реализовать. И то, что сделал полковник Сандерс, он научил весь мир, он рассказал всему миру, какой может быть вкусной курочка. то расмӣ кушодашавии тарабхонаи KFC дар шабакаҳои иҷтимоӣ мардум аз хӯрокҳои KFC ва нарху навои он шарҳу пешниҳодҳои гуногун менавиштанд, ки аз ҷониби кормандон сари вақт ба ҳар як шарҳу пешниҳодҳо ҷавобҳои мушаххас дода мешуд. кушодашавии чунин тарабхонаҳо ба монанди KFC фазои ҷойҳои кории навро ба вуҷуд оварда, ҳамчунин барои пешрафти буҷаи давлат саҳмгузор хоҳад буд. гузориши Саидаи Раҳимӣ, Суҳроб Назаров, Хабар ҷаҳоннамо.